ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, тамошобинои муҳтарам, нафарое ки хонахар ҳастен аз душанбе. имрӯз 13 ноябри соли 2025 сол. квартираҳои фурӯшӣ Душанбе. 11 дона квартира ҳастае ки фақат аз дохили Душанбе навор кардем, пешкашон мекунем. баъдан дӯстон барои қабули реклама хона, замин, мошин, квартира, аппарат, компания, техника чизе ки боша дар WhatsApp муроҷиат бикунем. дар YouTube, TikTok, Instagram, Telegram, Somonтежи, Одноклассники, Facebook ва дигар сайтҳо рекламаш карда фурӯшта мегзорем. рӯза наворда 11 дона квартира ҳастае ки вариантҳои ремонтдор, вариантҳои безремонт, коробка, вариантҳои квадрати кам, квадрати баланд ҳархела ҳастае ки пешкашон мешавад. имкон бошад дар видео лайк монем, дар канал подписатсия кунем. дӯстон навора шурӯъ мекунем, бо диққат тамошо кунем. дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиаи биненда. бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинҳои арзон дар инҷа мегзорем. маъқул бошад гузарен тамошо кунед анҷа. силкаш дар таги комментария. дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва, Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед? борҳои ҷамъ карда доред, хоҳиши ба ватан равон кардан доред? ба шумо ширкати Акаи Нозима тавсия метавонем ки зиёда аз чанд солҳо оид ҳамин система кори фаъолият кардастанд ки 4 та WhatsApp шона мегзорам. фақат аз думи канали Саудо ТВ муроҷиат кунед. борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон омада ба мошинашон бортона мегирам прямо Туркистон. паши ҳар ҳафтаина бор мебарам ба Туркистон бачаҳо. бор бурда мешавам. ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдату, Бохтар, Вахш, Хуросону, Ҷиликулу, Шаҳритӯзи, Ёвону, Нораки, Данғара, Темурмалику, Фархора, Ҳамадонӣ, Восекло ва дигар самто бор рӯй мекунам бачаҳо. ҳар ҳафта худо хоҳад борошон меравам. фақат аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир ба ширкати Акаи Нозим муроҷиат бикунед. марҳамат дӯстон, дар 4 та WhatsApp-шон занг заа рӯй кунем боротон. дӯстон, мегзарем ба якумин квартираи фурӯшӣ равонкардагӣ бо тамоми санъатшай. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур да қарор дорад. азиз, 7 километр, ду комната 44 квадрат дар якум ошиёна, дом 6 ошиёнагаҳай, хона дар якум ошиёна қарор дорад. 600 000 сум мега. WhatsApp-ша мегзорам. боз муомила дорад. кухни калидор, оби гарм дора, отоплени дора, ҳуҷҷато ҳастай. хуб, ремонтш дидестен фасон кардагӣ. доми 6 ошиёна, хона дар якум ошиёна қарор дорад. мактаб, масҷид, садик, бозор, ино ҳамаш хулоса ки дар наздикиш қарор доранд. ноҳияи Шоҳмансур, шаҳри Душанбе, 7 километр. занг мезанед, аз думи канали Саудо ТВ салом мерасонем бачаҳо. марҳамат, ба дили пир занг занед. 600 000 сум бо арзон мешавад. дӯстон, мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар дуюм этаж, масоҳати 25 квадратни метр, дар жилмассив, шаҳри Душанбе қарор дорад. 340 000 мега нарша ки бо худо хоҳад муомилаи соз мекунад. дом 4 ошиёна, хона дар дуюм ошиёна қарор дорад. об свет камбуд надорад, отоплени кор мекунад. дар атрофи дом масҷид, мактаб, садик ҳастае. аз роҳи калон тақрибан 200-250 метр дур. транспорт 5, 16, 18. газели, газелиҳои ваҳдат, автобуси 2, 4, 7, 20, 37, 42, троллейбуси 9, 10 мегарда. ҳамин тарафо хона холи савдо мешавад. мисол алиши вариант кредит надорад, фақат нақд 25 квадрат 340 000 сомонӣ. анами дом дӯстон қарор дорад. занг занед. мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар якум этаж қарор дорад бачаҳо азиз. яъне ки дар соколни этаж, баъди якум этаж соколни этажда қарор дорад. ин квартира дӯстон, хуб, пеши мактаби 91 да қарор дорад. ремонтош хай бад нест, фасон кардагӣ. 280 000, 35 квадрат.
муомилаи созам дорам. занг занен бачаҳо аз номи канали Саъуду ТВ ба дили пир муроҷиат бикунед. лайкҳоро монед, подписатсия кунед, далчи видеоро тамошо кардан гиред. дӯстон, мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар соколни этаж ки масоҳати 63 квадратни метр, ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе, 350 000 сомон. соколни этаж, дуҳуҷрага, 63 квадрат метр, Душанбе, ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе, 350 000 сом. дар Гипразем, дар маҳаллаи Навбаҳор аст. ку бачаҳо азиз, канечкаи маршруту гирду атроф пони дом анамуҷа қарор дора. ҳамин ки бачаҳо азиз, соколни этаж 63 квадрат. занг занед, бигӯед ки аз канали Саъуду ТВ муроҷиат кардаистем бачаҳо азиз. дӯстон, мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар дуюм этаж, масоҳати 45 квадратни метр, шаҳри Душанбе, дар Гипразем, дар Чимтепа қарор дорад. 345 000 сум нархаш. духонагаи 45 квадрат, дуюм этаж, доми дуэтажа хона дар ҳамин ҳолат ремонт падабой кардагӣ тайёракай, неки абой надора. об свет ҳастай, ҳуҷҷат хариду фурӯш ҳастай, ҷош ҷои орому ободай. адрес Гипразем, дарвозаи Чимтепа, 4 километр дуртарак. занг мезанед, аз уми канали мо салом мерасонед. 345 000 сомонӣ. лайкҳоро монед, обуна шавед, подписатсияро фаромӯш накунед. агар ки хоҳед хонаҳои арзон дар ҳамин наворои ҳаррӯза гузошта шава, имкон то ҳадди имкон лайк ҳамин поддержкаро фаромӯш накунед. худо хоҳад, наворо камбуд надора бачаҳо. фақат рафти тамошои навор, комментария, лайк, поделитсаву подписатсия кунед. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. дӯстон азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки якҳуҷрага квартира дар дуюм этаж ки масоҳати 19 квадрат, ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе, 350 000 сум нархаш. срочна фурӯшӣ. ремонтош хай дидестин кадом ҳолат, открити лестница қарор дора. хоб дохили хонаҳо бад нест, фасон хушук кардагӣ савдо мешавад. 350 000, 19 квадрат, масоҳати камайне ки мисол ҷош ҷои созоида бачаҳо азиз, ҳарчанд ки квадрат кам бошад. 19 квадрат хай барои оилаҳои мисол як оилада бо лимени зиндагӣ мешавад. дуюм этаж бо темболи 19 квадратни метр. атаплениё ҳастай наздики магазини фарангиз, пеши мактаби 24 атапление дора, қисми вана, ҳоҷатхона. занг мезанед, муомила мекунед, далчи чахчах кунед ватсап шуда. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ мурзамон. дӯстон, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад. духонага квартира дар шашум этаж ки масоҳати 64 квадратни метра ташкил метиҳад. хоб кирпични дом, Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинский гардиши Ленинград, фабрикада қарор дорад. назди масҷида ҷойгир ҳастай, фавран фурӯхта мешавад. иҷозати ремонт баъд аз 1 моҳ мешавад. хона 4 тирезага ҳай, 4 тирезага мебошад. об свет ва канализатсияи шаҳрида дорад. 64 квадрат аст, 349 000 дар ҳолати коробка савдо мешавад. занг зад бо далчи пурсон шавед бачаҳо азиз. ва дӯстон, мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки коробка
سه حجرگاه کвартира ки масоҳати 80 метри квадратӣ дар 18 этаж дар Зарнисор, Зарафшон, шаҳри Душанбе 330 000 нарх. хона дар Зарнисор ай доми Бек Сабур, доми 21 ошёна, хона дар 18 ошёна қарор дорад. монтаж кардагӣ турбои об гузарондагӣ, перегородка кардагӣ тайёр ай. камтар расход мекунен, баъдан хона ремонт мешавад, зиндагиро сар мекунен. барои квартиран супоридана бениҳоят удобни варианти зур. пеши хона ҳама намуди транспорт троллейбусҳо ҳастай мегзара. фақат ки 80 квадрата 330 000 сомон меган. нархи зур дӯстон. 18 этажда қарор дорад. зангза мумлак немача азиз. мегзарем ба нуҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки якҳуҷрага квартира дар шашум ошёна, масоҳати 36 квадратни метр, дар Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ 400 000 сомонӣ нархаш. ассалому алайкум. хона дар Султони Кабир қарор дорад. техпаспорт дорад, фурӯхта мешавад бо яъне ки бе чизу чорааш, бе чизу чора, боне бе. охири нарх харидори аниқ занг занен. 400 та муомила дорад. аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир занг зада масяк немачо. хонаҳотуна имкон боша видеонавор карда рӯй кунен. телефонотуна рӯстакӣ мегирен, баракӣ мегирен, ами качесвенди видео кунен ки тамошобино фаҳма хона кадом ҳолатда қарор дорава. баъдан беҳуда зангтон назананд. бисёриҳо занг мезананд ки суратҳои дигаша рӯй кунад ё ки видео рӯй кун, мега бача азиз. мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки якҳуҷрага квартира дар 4 этаж ки масоҳати 32 квадратни метр, ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе, наздикии фабрикаи Ширин, раҳи 28 аст ку. ӯ тараф гаҳӣ, хуб и тараф роҳ ба сӯи мости 103. хуб срочно фурӯхта мешавад. хона тоза ҳак, ягон камбуд надорад, дар 4 этаж қарор дорад. кирпични дом. хуб наздикишта наздикии фабрикаи Ширинда қарор дорад. 425 000 нарх дорад. бо камбеш савдои соз карда мешавад. лайкҳоро монен, подписатсияро фаромӯш накунед. дӯстон, мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар 19 этаж қарор дорад ки масоҳати 42 квадратни метр бача азиз. 42 квадрат дар Зарафшон, Зарнисор. 400 000 нарх. духонага дар 19 этаж, дом 20 этажа, новостройка 42 квадратни дом метр. хуб евроремонт кардагӣ барои зиндагӣ тапа тайёр ай. назди таксиҳои Регар Изор шаҳри Нав ва посолствои Ӯзбекистону Америка, наздикии поликлиникаи 14. сон зангза пурсоншен. 400 000 сомон. далши чахчах кунен, ватсап шунда муомила кунен. навор дӯстон ҷанбаси чизе ки ёфтем, роӣ кардем, хоҳиш кардем, ҳамаша мондем. далши баъдан бо барои қабли реклама муроҷиат бикунен. хонаҳотуна имкон боша видеока партоен. зиндаву сарбаланд бошен то навори баъдина тона эҳтиёт кунед. ҳами чанд қад дастгирӣ шава, коммент шава, бо хонаҳо бисёртар монда мешавад.